Toyota Avensis солаш 2006. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш механик ва инҷа магнитофон, CD плеер дорад. Пробегаш аз пробегашам мефаҳмед. Пробегаш 246 000 километр пробег. Ман ҳолати салони мошин. Ман ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8, сӯзишворӣ бензин. Расход чӣ қадар ако? Расходаш 8 литр дохили шаҳр, берун аз шаҳр 6.5 литр мебошад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 68 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 930 55 89. Opel Caravan G соли барориш 2006. Мошин вагон мебошад. Ин ҳолати балони мошин чӣ хеле ки дидед, ман ин намуди берунаш. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 221 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишворӣ бензин. Нархи мошин 62 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 738 28 28. Зафира Опс солаш 2002. Ман ин намуди берунаи мошин ёдовар мешем, яъне оинаҳои сиёҳшишаш, санҷиши техникиш 1-3 маҳ мондагӣ. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат ва инҷа USB плеер дорад, монитор. Пробегаш хеле маълум набуда. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишворӣ газ бензин, газаш евро 4. Расходаш 10 та газ гири 75-80 та мегардад. Нархи мошин 65 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 840 93 44. Opel Astra G соли барориш 98. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 364 000 километр пробег. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Боз люкам дорад. Нархи мошин 38 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 730 03 32. BMW E6 соли барориш 2004. Ман намуди BMW мошин хеле ки дида истодед. Ман ҳолати балонош. Ман ин намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, яъне оиначаҳош кнопочный игровка мешавад. Коробкаш автомат, ин бортош компютер, мультирол, климат-контрол, пробегаш 409 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный мебошад, бо сиденья лифт. Дӯстони азиз, сиденьяш лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин. Салони қафошам кожаный. Мотор се, сӯзишвори дизел. Расход чӣ қадар? Расходаш 8 литр, 9 литр, 100 километр мегардад дохили шаҳр. Берун аз шаҳр 9-7 литр мехӯрад. Нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 783 96 91 725 15 45. Mercedes-Benz 211 кузов. Солаш 2008. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин дарош отпечаткаош ҳаст. Дохили салон чор электропакет, сиденьяш лифт, пробегаш 267 000 километр. Сиденья кожаный мебошад, бо сиденьяш обогрев. Ин потолокаш сиёҳ, чӣ хеле ки дида истодед. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 3,5, 4 матик. Ин ҳолати мотори мошин бисёр дар ҳолати хуб. Нархи мошин 145 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 720 00 48. Дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касбии студия Баҳодур дар хизмати шумо. Студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зинати тоза мебахшад. Аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. Телефон барои маълумот 92 899 89 89.